ассалому алайкум, бародари азиз, умедворим ки хуб ҳастем, соҳ саломат ҳастем. Бародари азиз, чӣ хеле ки мебинем магазини Золотои Вада ҳарвақта ворем. Бародари азиз, тавсиятон метавонем ки бародарҷоноб, алҳамдулилло ки мо дар ин магазин ки даромадем, файзи баракати ин магазин боз зиёд мешавад. Бародари азиз, бароям қанига кунем бародарҷоноб. Мода ҳастаи бародарҷоноб тамоми намуди доруво ҳастад, тамоми намудаш нигоҳ кун. Барои давлени бародари азиз, барои сахри диабетни, барои кадомит ки мақсад арақ бисёр мехӯрем, сигарет бисёр, носкаш, ҳамин хел чизо, барои ҳамаи ҳамин чизоро бародари азиз пешгирӣ кардан дар мо дар ҳамин ҷо ҳаст. Бародари азиз, метавонем ки харидорӣ кунем. Хоб нигоҳ кунем бародари азиз, яъне ки мо ҳамин чизҳоро дорем, алҳамдулилло ки барои против алкогол ина нигоҳ кунем. Яъне ки против алкогол ҳам хеле ҳаст. Бародари азиз, вақте ки се та харидорӣ мекунем бародари азиз, ду та харидорӣ мекунем, сеюмаш падарка мешавад. нигоҳ кунем. Хуб шу фикр кунем да бародари азиз, барое ки мо гуфтем ки алҳамдулилло ки киҷоеда ки даромем дар оҷа скидка мешавад, дар оҷа алҳамдулилло кор пеш меравад. ҳало баракатомута шербачаҳо харидорӣ мекунем, лай мекунем, худованд баракатомута. Бародари азиз нигоҳ кунем, тамоми намуди духиё ҳаста. метавонем ки ба оилатона бихарем, метавонем ки барои падарка кардан ягон денраждени ягон чиз мехоҳем вай кунем, тамоми намудаш ҳаст. Бародари азиз, метавонем ки харидорӣ кунем духиёи хуби хуб. Бародарҷонам, хоб нигоҳ кунем бародари азиз, дар у тарафаш ҳаст алҳамдулилло рӯғани сиёҳдона, кремҳо ҳастаи барои пӯсти сафедпӯстам ку. Бародари азиз, баъзан бародаро ҳастанд, хоҳаро ҳастанд, барои ин хелоҳо ҳастай. ҳамин обшим тамоми намудаш ҳаст. Бародарҷонам, барои фарбе кардан чандин намуд доруво ҳастай. Бародари азиз, барои риш баровардан бародари азиз тамоми намудош ҳастай, се намудаш ҳастай. алҳамдулилло скидка қати. Бародари азиз, нигоҳ кунед бародарҷоноб, 5500 месаб 4500 кардем. алҳамдулилло ки оли бо ҳам хел коро ки соз ки шава, иншоалло ки боз ҳам кӯшиш мекунем ки скидка шава. хоб нигоҳ кунем бародари азиз, ҳастанд маслаҳое ки барои риша риш кардан, яъне ки кадомит ришотон ҷирзай бародаро маслаҳо барои ҳамун чизҳоанд. ана бо чизҳоам бародари азиз, яъне ки иҷа бо ҳастанд доруво барои хароб шидан, барои фарбеҳ кардан. бародаро тамоми намудаш дар иҷа ҳастанд, дорувое ҳастанд ки барои кирма ғалтондан, барои кадомит ки яъне ки гурдадард, яъне ки миёндард, аксарият бо дастройка кор мекунем. бале, миёндард, тамоми намуди ҳамиё ҳастанд. и чизҳо бародаро, яъне ки почки нигоҳ кунем да бародаро, иё яъне ки бародарҷоно безалаланд. ба чӣ хотир? Барое ки иё ранги асаланд, ҳамин ай асал тайёр кардагианд да бародарҷоно. обши нигоҳ кунем ки бародарҷоно тамоми намуди доруво ҳаст. алҳамдулилло метавонем харидорӣ кунем. хоб ин хел намуд духиё ҳастай. бародаро ман номошро намедонам, беҳтарин бӯ доранд, забхошон хушрӯай, тамоми намуди забхошон ҳастай, хушрӯанд. китоби қуръон ҳастай ки падаршни кадомит ки мехоҳем падарка бигирен, алҳамдулилло ҳастай. хулоси гап чӣ бародари азиз, чизе ки нестай ки дар ҳаминҷа набоша. бародари азиз, тамоми намуди чиз ҳастай, метавонем ки бародарҷоно харидорӣ кунем. ай омада бо ҳам айна бо ай чиз омадак да, аз ишам омадина, ишани омад. иё барои спортсменто ҳам бародари азиз, ира мезани дига ҳамаи қад ба қад мегирӣ, иё барои подард, барои ҳамин хел чизоан ира мезани ҷура баъд кросс медавӣ. хулоси гап нигоҳ кунем бародари азиз, ҳамин инаиша ман намедонем иё чӣ бошад. иё ай устухони фил, бугӯй устухони филет мекуванд меёбанд. ҳамин бародарҷона нигоҳ кунем, ҳамин обшим тамоми намуди чизҳо ҳаста. кадомидат ки яъне ки интересния ягон чиз ман номша нагирифтам, метавонем ки ватсап мондагиай пирсон кунен. алҳамдулилло ки
اینجا برادر ما در شما جواب میگه بهترین جوینمازها هسته برادر جون میتونه که خریداری کنین با چیه دیگه چی بگم دیگه برادر رو تمام نمودی چیزش هسته تمام نمودی دوخیش خدا نگهبانتون باشه برادر جون در امان الله باشین میتونه که ای برادرمان مغازین زلاتوی ودا خریداری کنیم خدا نگهبانتون باشه